Мо дар бозии гузашта тавонистем бо ҳисоби 4-1 Афғонистонро шикаст бидиҳем. Ин ғалабаи хеле ва хеле муҳим барои мо буд ва имрӯз яъне фарқияти голҳо ё худ таносуби тӯбҳои мо ки айни ҳол ҷамъи 3 аст, агар мо бо фарқияти 2 гол ғалаба ба даст орем, ҷамъи 5 мешавад ва метавонем албатта дар зинаи якум қарор бигирем. Хулас имрӯз лозим аст, пеш аз ҳама лозим аст то ғалаба ба даст оварда шавад ва агар мо 4 хол баъд аз рақобати мазкур бигирем, ин нуралало нур хоҳад шуд ва мо метавонем барои зинаҳои баландтарин мубориза барем. Дар бозии гузашта фикр дорам футболбозони ҷавони мо собит карданд ки метавонанд рақобат хуб нишон бидиҳанд. Ҳарчанд рақиби мо мунтахаби Афғонистон буд, мунтахаби Афғонистон бозии хубро аслан нишон дода тавонист, алалхусус дар қисми аввали рақобат ки бозӣ дар нимаи аввал бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида буд ва танҳо дар қисми дуввум мо тавонистем 3 голи дигар бизанем. Онҷо тағйиротҳо бисёр ҳам хуб кор доданд. Кабир Салимжоев айни ҳол дар канори майдон қарор дорад, футболбози ҷавон ва бо маҳорати мунтахаби кишварамон акнун аз кунҷи майдон кӯшиш мекунад то партофти дурустеро ба дохили ҷаримагоҳ бирасонад. Бозигарони дигари мо омода ҳастанд то аз партофти Кабир истифода баранд. Мисол ба дохили ҷаримагоҳ зарба зада мешавад, як зарбаи дигар ва тоохир инҷо футболбозони мо мубориза бурданд. Кабир Салимшоев дар кунҷи майдон муборизаи ӯ аз канор Эмрек Кенжибаев партоф мекунад ба дохили ҷаримагоҳ бо пои чап. Ин ҳамлаи хеле хавфнок аст. Кабир Салимшоев дар назди тӯб қарор дорад. Ирсоли Кабир ба дохили ҷаримагоҳ, имконият аст, зарба ба тарафи дарвоза зада мешавад. Хеле вазъияти хуб Абдулло Шарипов ин зарбаро иҷро кард, вале зарбааш болотар аз дарвоза аз майдон берун шуд. Метавонем бор дигар таваҷҷӯҳ кунем. Аз нигоҳи аввал чунон менамуд ки тӯб бала меравад, вале баъдан имконият пайдо шуд барои зарбазанӣ. Абдулло Шарипов зарба ҳам зад. Мухлисон дар варзишгоҳ ҳастанд, онҳо фаъолона дастаи моро тарафдорӣ карда истоданд. Инҷо қоидаи бозӣ бар зидди Фатҳулло Азизов вайрон мешавад. Партофти Кабир Салимшоев, зарба ва гол! Футболбозони мо тавонистанд ба задани гол даст ёбанд. Дӯстони арҷманд, Кабир Салимшоев партоф кард ва онҷо яке аз бозигарони мо, акнун маълум хоҳем кард ки буд, тавонист бо сар тӯбро ба дарвозаи рақибон ворид бигардонад. Ин Асадбек Ҷӯрабекзода аст, дӯстони арҷманд, бозигари рақами 21 ки имрӯз барои ӯ имконият дода шуд то ба майдон ояд ва сухани худро гӯяд, тавонист тӯбро мазлуми футболбоз ба дарвозаи рақибон ворид бигардонад. Аҳлиддин Турдиев ишора мекунад ки акнун бояд ором шуд, оромона бозӣ кард ва ба ҳамин тартиб рақобат бояд идома ёбад. Бор дигар таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна партофти хубро Кабир Салимшоев иҷро намуд. Ӯ муаллифи ирсоли голбахшо мешавад. Зарба ба тарафи дарвоза ва дарвозабон ки қабл аз ин дар ду рақобат ба дарвозаи хеш гол сар надода буд, дар назди бозигарони мо сар хам кард. Дастаи Қирғизистон кӯшиш ба харҷ хоҳад дод то дастаи якум дар майдон маҳз ҳамин тим бошад. Партофт ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо Сафарманд Ғаффоров иштибоҳи дағалтарин мекунад ва баъдан ин ҳолат ба чӣ оварда мерасонад? Офсайд буд. Агар офсайд бошад, пас ин ҳолат ба нафи мо анҷом ёфт, вагарна онҷо ба як футболбози мо корти сурх нишон дода мешуд, пас он бошад пеналти ҳам тай мегардид. Хулас бисёр ҳолатҳои ногувор барои мо пайдо мешуданд. Шарипов ирсоли ба дохили ҷаримагоҳ, бозигари мо ба тӯб расид, аммо зарба ба тарафи дарвоза нарафт. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳи мо, зарба зада мешавад ва тавонистем ин вазъиятро бартараф созем. Чунин ҳолатҳо хеле ва хеле хавфнок ба назар мерасанд, ҳангоме ки партофтҳо ба дохили ҷаримагоҳ иҷро мегарданд. Бубинед, ки инҷо дар танҳоӣ қарор гирифт Айтенир Балбаков. Шаҳриёр Иноятулло аз тӯбро ба бозӣ медарорад. Салам Ашурмамадов зарбаю ба хати ҳуҷум ва агар Кабир ба тӯб расад, ин хеле олӣ хоҳад буд. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, вазъияти хавфноктарин. Сунатулло Азизов, кани зарба, натавонистанд зарба бизананд бозигарони мо. Вазъият хеле ва хеле хавфнок буд. Абдулло Шарипов, Салам Ашурмамадов партофт ба марказ. Азизбек Айтов тӯбро бармегардонад ба канор. Ирсоли Фахриддин Атамов тавассути канор ҳамла ҷараён дорад. Ирсоли навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ, муборизаи Сунатулло Азизов ва акнун тӯб дар ихтиёри футболбозони кишвари Қирғизистон хоҳад буд. Ҳамлаи онҳоро метавонем мутаваҷҷеҳ шавем. Тавассути канори чап ҳуҷум ҷараён дорад. Ирсол бо мавқеи озод. Тавассути замин партофт иҷро карда мешавад ва тӯб вориди дарвозаи мо шуд. Ин голро Бимирза Шенишбеков ба ҳадаф расонд. Аслан бо як содагӣ футболбозони кишвари Қирғизистон ба задани гол даст ёфтанд. Ба мо рақами 9 нишон дода мешавад, вале ӯ гол назад, ӯ партофти головарро иҷро намуд. Рақами 9 ин Бактибеков Нурбол аст. Ӯ партофти головарро ба номаш мур зад. Голро бозигари дигар ба самар расонд. Метавонем бор дигар таваҷҷӯҳ кунем. Голро, бале, бозигари дигар, ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон омад, Бимирза Шенишбеков, ҳамон бозигаре ки қайд кардем, ӯ ба задани гол даст ёфт. Иброҳим Зокиров партофти ӯ тавонист ба Салам Ашурмамадов тӯбро бирасонад. Ирсоли Салам хеле олӣ ва пеналти бояд бошад. Бале, бе ягон шаку шуба ин пеналти аст ва бозам як вазъияти хеле хуби голзанӣ барои футболбозони мо пайдо мешавад. Сунатулло Азизов пеналти кор мекунад. Ҳама ӯро табрику таҳният мегӯянд, вале саросима бояд нашуд, чунки бозам лозим аст то ҳамин пеналти истифода карда шавад. Салам Ашурмамадов хеле олӣ бозӣ кард. Бубинед, ки як нафарро фиреб дод, пас он партофт аз мобайни ду нафар ва қоидаи бозиро футболбози қирғиз вайрон мекунад. Довар ба нуқтаи зарбаи 11 метра ишора менамояд. Дар бозии гузашта Салам Ашурмамадов пеналтиро зада буд ва онро тавонист бо гол анҷом бидиҳад. Дар ин рақобат ҳам шояд маҳз Салам тӯбро бигирад. Коргардон бозам ба мо шумо Алиёр Ашурмамадовро пайдо карданд. Ӯро ба мо албатта ки нишон медиҳанд, ӯ ба тамошои бозии фарзанди худ меояд. Салам Ашурмамадов зарба ва ҳисоби рақобат, дӯстони арҷманд, акнун 2-1 мешавад. Гол! Муҳимтарин гол, дӯстони арҷманд, барои футболбозони ҷавони мо 2-1. Салам Ашурмамадов аз пеналти акнун дастаи моро бар муқобили рақиби принсипалии мо, бар муқобили Қирғизистон пешсаф мегардонад. Дарвозабоне ки дар ду бозии гузашта аз дарвозаи худ ҳатто як гол ҳам нагирифта буд, дар рақобат бо ҷавонони мо акнун 2 гол мехӯрад. Хеле хуб истифода кард. Бубинед, дарвозабон куллан ба тарафи дигар ҷасти худро иҷро намуд ва агар дарвозабон ба ҳамон кунҷа мепарид, ин зарбаи Салам Ашурмамадовро бартараф кардан наметавонист. Фахриддин Атамов аз тӯбро партофт, ҳамла идома хоҳад ёфт. Салам Ашурмамадов бозам як рақибро фиреб медиҳад. Зарбаи Салам Ашурмамадов хеле зарбаи қавӣ, зарбаи навбатӣ ва ҳисоби рақобат 3-1. Гол! Сунатулло Азизов ҳисоби рақобатро 3-1 мегардонад Ва метавон гуфт, ки акнун дастаи мо ба ғалабаи худ хеле ва хеле наздик аст. Ҳисоби рақобат ба нафи мо боз ҳам афзунтар мешавад. Хурсанди истоди мураббиёнро метавон дарк кард. Сунатулло Азизов аз зайри захиравӣ ба майдон омад ва тавонист бозигари мазкур дар рафти рақобати имрӯза ба задани гол шарафёб шавад. Дар бозӣ бар зидди Афғонистон 4 гол, дар бозӣ бар зидди Қирғизистон акнун 3 гол дорем. Зарбаи Салам Ашурмамадов воқеан ҳам хеле зебо буд ва пас он дар баргашти тӯб қарор дошт Сунатулло Азизов. Ӯ аз ҳама суръати баландтар нишон дод, ба назди тӯб омад, зарба зад. Зарбаи задаи ӯ сараввал, баъд аз зарбаи задаи ӯ тӯб сараввал ба замин расид ва пас он аз паҳлӯи дарвозабон вориди дарвоза шуд. Ва дӯстони арҷманд, бо ҳамин бозӣ тамом мешавад. Довар садои шакашро баланд мегардонад. Бо ҳисоби 3-1 мунтахаби Тоҷикистон бар Қирғизистон ғалабаи худро ба даст меорад. Дар бозии имрӯза сараввал Асадбек Ҷӯрабекзода дар нимаи аввал ба задани гол даст ёфт, баъдан дар қисми дуввум ба голи задани футболбоз бозигари рақами 11 аз кишвари Қирғизистон ҷавоб гардонд Бемирза Женишбеков. Аммо баъдан бошад Салам Ашурмамадов аз пеналти тавонист муаллифи гол шавад ва дар дақиқаҳои охир бошад як голи дигарро Сунатулло Азизов ба номи худ мор зад ва бо ҳисоби 3-1 мунтахаби 19-солаи, мунтахаби то 19-солаи Тоҷикистон ғалабаи худро ба даст меорад. Ва акнун ҷавонони мо соҳиби 6 хол мешаванд ва ин маъноиро дорад, ки дастаи 19-солаи Тоҷикистон ба зинаи якум мебарояд. Бозии навбатии мо бар муқобили мунтахаби Ӯзбекистон хоҳад буд рӯзи 10 август ва бозии охирин рӯзи 12 август бар зидди мунтахаби Эрон.